Убайдулло Раҷабов 20 марти соли 1941 дар деҳаи Давлатшоҳиёни ноҳияи Темурмалик ба дунё омадааст. Соли 1964 студияи маҳорати актёрӣ назди Театри давлатии академияи драмавӣ ба номи Лоҳутиро хатм кардааст. Соли 1961, вақте ки ман аз театри шаҳри Хуҷанд, он вақт ин театр ба номи Пушкин буд, ба театри академияи драмавии шаҳри ҳозираи Душанбе ба кор омадам, Убайдулло Раҷаб бо як гурӯҳ ҳамсабақонаш дар ҳамин театр бо роҳбарии саррежиссёри ҳамин театр Мителман машқи ҳунари актёрӣ мегузаштанд. Хай, баъди чанд рӯз ҳамин дастара ман нигоҳ мекардам. Инҷа духтарову писаро буданд ва як ҷавони бисёр зебое, сару либоси зебоам дошт, ки ба вай мезебид. Дар соли 1975 дар театри Лоҳутӣ вохӯрдам, бо он кас шинос шудам. Он вақтҳо моро ба кор гирифта буданд ҳамчун ҳунармандони ҷавон. Вай шахсе буд, ки ҳама дар суҳбати ӯ мешиштем, бисёр дӯст медоштем, ки ӯ гап занаду мо гӯш кунем, хандем. Ман бо ҳамроҳии Убайдуллои Раҷаб ҳанӯз соли 1964 вохӯрда шинос шуда будем. Як бачаи хушрӯй, вақт студияи иноҳам яксола студия доштан, назди театри Лоҳутӣ ба Мителман дарс медод. Ман ҳамин спектакли шумона, гуфт, ҳамин «Табиб аз ночорӣ» я ман ҳашт маротиба тамошо кардам дар ҳамин театри Лоҳутӣ. Аз ҳамон вақт сар карда мо Убайдуллои Раҷаб кати шинос шудем. Гӯё ки якҷоя рӯи саҳна омадем. Апаи Соҷида моя якҷоя ба тамошобино муаррифӣ карданд ва якҷоя пир шудем, якҷоя, ба гуфти калонсолои мо, ки якҷоя давраи шавқу завқу ҳунармандиамона ба анҷом расондем. Соли 1986, вақте ки маро ба театри Лоҳутӣ ба кор қабул карданд, ман он ҷо бо чандин ҳунарпешаҳои шинохтаи театр ва синамо аз наздик шинос шудам. Инчунин бо ҳунарпешаи мардумии Ҷумҳурии Тоҷикистон Убайдулло Раҷабов. Дар он ҷо ман бо он кас суҳбат мекардем, эҷод мекардем, тамрин мекардем, ба сафарҳои ҳунарӣ мерафтем. Хусусан дар сафарҳои ҳунарӣ он кас ҳазлу шӯхӣ мекарданд, латифаҳо мегуфтанд ва кӯфтаи роҳро мебароварданд, то ки мо хасташавии худамонро ҳис накунем. Падар барои ман як ҳамчун, ҳозир аз чӣ гӯям, на ҳамчун фарзанд мегӯям, ҳамчун як мухлис, як шогирд, як одаме, ки дар ҳамин соҳа ҳастам, падар барои ман як навовар аст. Соли 1990 дар назди бинои Вазорати фарҳанг шуда гузашта буд. Ман, рости гап, аз яке аз бародарони худам, рӯзноманигор Усмони Солеҳ, хоҳиш карда будам, ки бисёр мехоҳам бо Убайдулло Раҷаб, яъне ки вохӯраму мехоҳам дар театру кор кунам. Ҳамон рӯз, яъне ки мо дар назди Вазорати фарҳанг вохӯрдем. Вақте ман Убайдулло Раҷабро дидам, ман гумон кардам, ҳаҷвнигор аст ва бисёр бо шӯхиҳои сабук ҳамсӯҳбат шудам ва гуфтам, ки бисёр мехоҳам, ки дар театр шумо ҳамкорӣ кунам. Ва нигоҳ кардам, аз суханҳои сабуки ман ба фикрам, ки маъқул нашуд. Ҳамин қадар гап гуфтам, ки ҳоло театр кушода нашудааст. Вақте мо театр кушодем, Ҳатман мо шуморо даъват мекунем бо тариқи озмун. Агар гузаштед, нағз, нагузаштед, аз худатон гила кунед. Як ҳамсояаш дугонаи модари ман буд. Ҳамон вақтҳо меомад, мегуфт, ки як актёре аст, ки Убайдулло Раҷаб ҳамсояи ман аст. Ҳар гоҳ ки ба тиреза менигарам, шабҳо нигоҳ мекунам, вай кор мекунад, аз тиреза медидааст. Ҳама вақт ба мо мегуфт, ки ҳамин Убайдулло Раҷаб хоба намебинад, вай ҳама вақт дар даст қалам, ана китобе дар дасташ мебинӣ, дар назди тиреза то саҳар кор мекунад, вай кай хоб мекарда бошад? Аз ҳамин ман мефаҳмидам, ки ин шахс нисбат ба касби худаш хеле шахси ҷиддӣ аст. Мегӯянд, ку дар 100 солҳо якта дута ҳамин хел эҷодкорҳо ба дунё меоянд. Яке аз ҳамонҳо Убайдулло Раҷаб буд. Ман санъати ӯро хеле дӯст медоштам. Дар таърихи ҳунари мо шахсиятҳое ҳастанд, ки на танҳо воқеияти замони худро хеле муҳташам мунъакис намуданд, балки равияҳои ҳунариро барои чандин даҳсола ва шояд аср ҳам муайян намуда бошанд. Яке аз чунин шахсиятҳои фарогир устод Убайдулло Раҷабов мебошанд. Чуноне ки медонем, ан ҳамун қуллаи баланди фаъолияти эҷодии эшон ҳамчун ҳаҷвнигор ба аввали солҳои 90-и асри гузашта рост меояд ва минбаъд тӯли 30 сол мо агар вазъ ва ҳолати имрӯзаи ҳаҷви тоҷикро таҳқиқ ва таҳлилу баррасӣ намуданӣ шавем, мебинем, ки ҳамаи он бар мабнои ана ҳамун дастовардҳо ва ана ҳамун равияҳову ҷараёнҳое, ки устод ба ҳаҷви тоҷик ворид намудаанд, бар ҳамон асос ёфтааст. Соли 1982 шӯъбаи коргардонии Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзодаро ба итмом расонидааст. Актёри Театри давлатии академии драмавӣ ба номи Лоҳутӣ, ҳунарпешаи Театри мусиқӣ мазҳакаи шаҳри Кӯлоб кор кардааст. Инчунин роҳбари Театри давлатии миниатюра Оинаро тӯли чанд сол ба ӯҳда дошт. Солҳои 2000-2004 ба ҳайси раиси Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти пурсамар нишон додааст. Аз соли 2004 роҳбари Театри Оина буд. Дар намоишномаҳои чун Ҳурия, Корвони бахт, Рӯдакӣ, Антигона, Шамъи маърифат, Ҷонмодаракон, Задухӯр дар биёбон, Лаҳзаи ҷовид, Мубориза худро ҳунарманди босалиқаи фоҷиавию драмавӣ муаррифӣ кардааст. Ман Шоҳ Лири Шекспирро ба саҳна мондам ва яке аз нақшҳои асосии ҳамин асарро, асари аврупоиро, ба Убайдулло додам. Шумо тасаввур кунед, худи ман ҳам камтар канидоли шубҳа доштам, ба ин дараҷае офарид, ба ин дараҷа ин нақшро сохт. Дигар он суханҳое, ки Убайдулло асарҳои дигар миллатҳоро гӯё наметавонад, барҳам хӯрд. Заҳр андохтӣ ман ба май? Ин заҳрро ба ту кӣ дод? Ин заҳрро ба ту граф дод. Бигӯй, заҳрро ба ту граф дод. Граф, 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 граф! Исои Масеҳ, граф ба ман чизе надодааст. Мункир мешавӣ. Кане бигӯй, шумоён бо чӣ фасод маро аз роҳ гирифта партофтанӣ? Ба ҷом заҳр андохта зиёфат карданӣ, бо теғ куштанӣ? Бигӯй, ба ҷом ё шоколад заҳр андохта зиёфат додани? Бигӯй, ба ман ҳамаш маълум. Қасам ба номи Худо, ман ба шумо ҳаққу росташро гуфтам. Он кас дар офаридани нақшҳои мукаммал хеле маҳорати томро аз бар намуда буданд ва инкишоф додани характер, аз як ҷой то як ҷои дигар бурдан ва ҳамвора бо характер як элементро аз куҷо оғоз намудану то куҷо инкишоф доданро, анамин сири анамин ҳунарро хеле хуб медонистанд ва Гузашта аз ҳама, устод Убайдулло Раҷабов ҳаҷвнигориро на саргармӣ, балки рисолат меҳисобиданд. Аз ин ҷост, ки мавзӯъҳое, ки он кас интихоб менамуданд, фаротар аз он мавзӯъҳои оддии иҷтимоӣ буданд. Асаре бо номи «Гилеми кабуд», ки ман худам навишта будам, нақши асосиро ба Убайдулло додам ва ҳамроҳи Асланшоҳ, як актори хубе ҳам аст, Асланшоҳ Раҳматуллоев, ҳамроҳи ҳамун ду каса ин қадар хушрӯй нақшошона бозиданд, ин қадар аз пеши худашон ба ин нақшҳо чунон як ҳолатҳои мувофиқи табъи дили худашона дохил карданд ва ин қадар зебанда буд. Убайдулло як даста калидҳоя баста, дар миёнаш овезон ҳамин роҳ мегашт, калидҳо ҷаранг ҷаранг садо медоданд. Хулоса, ин асар ин қадар писанди тамошобин шуд. Дар ҷавонӣ бошад, аввалин бор вақте ки дар «Гилеми кабудро» мебозидем дар театр, ана ҳамунҷо заҳмати ҳамин ҷавона ман дида будам, чӣ хел кор мекард. Ба як ҳисоб як спектаклро худаш мекашид. Мо будем, ҳама буд, лекин ҳамун гули саҳна Убайдуллои Раҷаб буд. Ҳамун меҳре, ки нисбат ба ҳунари ҳамин шахс ман доштам, кӯшиш мекардам, ки дигарҳо ҳам бинанд, дигарҳо ҳам ба ӯ офарин гӯянд. Ӯ меарзид. Ин хел шахсиятҳоро худодод мегӯянд. Ҷон, дадаҷонаш, ҳамина ман ба гифта тит ҳа. Ой, гули инаш инаш фарқ мекардаст. Ҳай, ҳаминаша маку, ман ба гифта тит. Ҳа, хуб. Сару майнамро гиҷ мекунад. Сару майнаатон гиҷ нашаваду карда тит. Вай зани ҷавон пӯшидан мехоҳад. Пӯшиданам гап не. Куҷо ки наравам, доим барояш молҳои набудагия ёфта меорам. Вай, дадаҷонаш, мана ҳамин матоя фалони а хориҷа овардаги, ҳамин аку ман ба гифта тидаку. Ва аз ҷумла боз як намоиши дигар монда будам, «Нахи печида», ки ҳозир ҳам баъзан аз ба воситаи телевизор як саҳначае, ки назди яхдон, холодильник ҳаст, ҳамона нишон метиҳанд. Ҳозир ҳам Убайдулло дар ин нақш, акнун чӣ гӯям, ки дигар дар сатҳи баланди баланди ҳунарварӣ буд. Танцор диско! Назарҷон. Лаббай. Инҷо ба ҷон якош. Ҳой, инҷа салқин будааст ку. Ин меҳмони нохонда кӣ бошед, ако? Меҳмон не, насибахӯр гӯй. Биё, биё, дар шудагӣ. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Биё, ука, биё, биё, туям як худата хунук карда гир. Дар намоишномаҳои телевизионии «Найрангҳои майсара», «Дугонаҳо ба театр мераванд», «Зангирии чаққабой», «Садо аз тобут», «Эҷодкор», «Зани оҳанин» ва ғайраҳо нақшҳои марказиро бозидааст. Чӣ оварде ту манба? Бодринг кани. Мана, дадаҷонаш, мана бодринг. Мана, мана бодринг. Ин чӣ қил бодринг? Калон калонаша гири, намешад ми? Охир, калон калонаш пир, ҷонакам. Ман махсус барои шумо хурд хурдаке, ки обдораша ҷудо карда гирифтам. Бисёр гап назан. Убайдулло гуфтанд, ки охай, шумо ягон чизи дигар гиред, ҳамон ягон чизи дигар гиред, ки мо ҳардуямо бозӣ кунем, ману Раҷабгул ҳардуямо бозӣ кунем. Хай, он вақтҳо чӣ хеле ки ҳамин юморнависҳои мо зиёд буданд ва бисёр як юмори аҷоиб менавистанд, ки ҳамаи тамошобину ҳамаи халқ қабул карда метавонист. Баъд Ҳоҷи Содиқ ҳамин чиза овардан, эҷодкора. Хай, аз эҷодкоре, ки Ҳоҷи Содиқ навиштагӣ, мумкин унҷа ба ягон ҷумла, ягон чор ҷумла, панҷ ҷумла монда бошад, дигар ҳамаи вая мо худомо импровизатсия кардагӣ, яъне ки ба доҳатан омадагӣ, дар ҳамин вақти равиши бозӣ омадагӣ. Баъзе саҳнаҳое, ки худи апаи Соҷида интизораш набуданд, ки вақте ки Убайдулло ягон нағма мекард, ягон кор мекард, худи ҳамон апаи Соҷида режиссёрам умедвор набуданд, ки ҳамин хел саҳнаҳо ҳамин хел мешавад. Эй, ҳайфи умрам, а, ҳайфи умрам, бо ту умрам хазон шуд, бо ту умрам хазон шуд. Уф, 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 ҳай даре. Гӯш кун, ман ҳозир истироҳат мекунам. То аз хоб хестани ман кабоби барги токӣ, фаҳмидӣ? Хуб шудааст. Фаҳмидӣ? Ҳа. Рез, як пиёла чой дигар гирам, пеш аз хобам. Чой на доғу на хунук. Шуд, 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 шуд. Мо уштур не, камтар резет мешавад. Убайдулло партнёрашон ба ягон маротиба шахсан ман ба ту ин хел накун, ин хел кун гуфтагӣ нест. Он кас ҳама вақт кори худашона мекард. Ман ҳамин худашон медиданд, худашон тайёр мешуданд, худашон мебиромаданд, худашон маҷбур мекарданд, ки партнёрашон ҳамроҳашон ҳамкорӣ кунад, ҳамроҳашон зиндагӣ кунад. Доимо, доимо ба оянда боварӣ доштанд ва фахр мекарданд, ки он нафар тоҷик ҳастанд, тоҷикзабон ҳастанд, дар Тоҷикистон ҳастанд. Доимо ҳамин чиза мегуфтанд: муқим, бояд фахр кунем, ки мо тоҷикӣ гап мезанем, тоҷикӣ латифа мегӯем, тоҷикӣ мардума механдонем. Ва тарафдори онам буданд, ки забони покизаи тоҷикӣ, яъне ки забони адабии тоҷикӣ хати ҳамин латифаҳову ҳаҷвияҳо гуфта шавад. Ва дар як вақт он кас зидди чӣ набуданд, масалан гирим, лаҳҷавӣ шавад ҳаҷв, масалан лаҳҷаи Хатлон, лаҳҷаи Суғд, лаҳҷаи Бадахшон, ин чизам эътироф доштанд. Лекин мегуфтанд, ки ҳаракат кунем, аз тариқи телевизион бояд ки ҳаҷв бояд бо забони адабии софи тоҷикӣ нақл карда шавад. Ин медонед, бо йигитҳо ҳамин хел гап мезанад, бо йигитҳо. Дигараша мемона, ина гирифтема, бо кадомаша мона? Як қизиқи кунад. Ягон нағзаша мемонам, худатон интихоб кунед. Ана ҳамина мохад. Ҳамина? Хоб, ҳозир. Ассалому алейкум. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Ака Убайдулло нақши худро, ҳар як роли худро ба худашон чунин интихоб мекарданд, ки худи он кас аллакай дар ҳамон нақш, дар ҳамон образ худашонро 100% Дида метавонистам. Анамин нақши Қӯшқорбой ҳам чунон дар анамин намоишнома бозиданд, ки дар ҳақиқат Қӯшқорбой буданд. Ҳам симояшон, ҳам гуфторашон, ҳам рафторашон, ҳам муносибати он кас. Ва дар баъзе ҷойҳо ман фикр мекардам, ки дар ҳақиқат он кас ана ҳамин Қӯшқорбой ҳастанд ва чунон ба ман сухан мегуфтанд, дар баъзе саҳнаҳо чунон бо ман муносибат мекарданд, ки ман ҳатто худамро каме гум ҳам мекардам, лекин худро ба даст гирифта, анамон насиҳатҳои устодамро ба назар гирифта ва ин нақшро кӯшиш мекардам, ки дар сатҳи ҳамин устоди азизам манам кӯшиш кунам, бозам ҳамин нақшама аз ҳамин ӯҳдаи ҳамин нақшам бароям. Лекин ба чашми он кас нигоҳ карда, ба ана ҳамон коре ки он кас мекунанд, образе ки он кас меофаранд, баробар кор кардану эҷод кардан ин хеле душвор буд, лекин мо аз он кас бисёр чизҳоро омӯхтем. Ҳамин зоти ҳамаи занҳо як будааст. Ман гумон кардам, ки ин робот одам не, ақл надорад. Аломат, аломат, ба ту мегӯям, аломат. Қумрӣ мебуд, халан як пиёла об оварда медод. Аломат, аз афташ дина пахтачинӣ сар шуд. Шояд дар саҳро қатори дигарҳо пахта чинда истода бошад. Алом кушо, ин аз қумриам сахт бастааст. Бозорбой, бозорбой, бозорбой! Бодрига аз сарам борам. Солаш 12 моҳ фақат дар бозор мегардам, фақат сӯзи диламро дар ҷон парво намедонад. Имрӯзҳо бояд ёдовар шавем аз базми ҳаҷву хандае, ки бахшида шуда буд ба 10-солагии таъсисёбии театрстудияи Хандинкамон. Ва вақте ман устодро ба шаҳри Хуҷанд даъват намудам ба ҳайси меҳмони олиқадр, он нафар сухани маро ба замин нагузоштанд ва ташриф оварданд ба шаҳри Хуҷанд бо ҳамроҳии кормандони театри намунавии миниатюрии «Оина». Ва ман хеле сарбаланд гардидам, ки яке аз ҳаҷвнигорони рақами яки Тоҷикистон меҳмони базми мо гардид ва моро, ҳаҷви моро эътироф дорад. Филмҳои бадеӣ ва телевизионии «Кандидат», «Салом, Гулнора Раҳимова», «Ҳодисае дар фурудгоҳ», «Номзад», «Гилеми кабуд», «Оварагардон», «Фаришта», «Чӯҷаҳо», «Муҷассамаи ишқ», «Чарх» ва ғайраҳо бо иштирокаш рӯи навор омадаанд. Назди Юнус Юсупов рафтам. Вай филми «Кандидатро» мегирифт. Ин филме буд, ки ҳаҷвӣ буд. Омада хоҳиш кардам, вай ҳамкурси ман, Юнус Юсупов, якҷо калон шудем. Гуфта, манами хел актёр ҳаст, бисёр мехостам, ки ҳамун актёра ҷеғ занеду як бинед. Ман боварӣ дорам, ки аз ягон актёри хориҷ кам нест. Дар ҳақиқат ӯро ҷеғ заданд. Пеш аз ҷеғ заданаш дар гримёрный ҳардуямон нишастем, болои ҳамон нақшаш кор кардем, то ки дар экран дуруст барояд. Ва дар ҳақиқат ҳамон кинопробая ба дараҷаи аъло супорид ва ҳамин рол насиби ӯ гашт. Баъди ҳамин рол аллакай нақшҳои аҷоибу ғароиб ба дасти Убайдулло Раҷаб мерасид. Аллакай дигар режиссёрҳо ҳам ӯро таклиф мекардагӣ шуданд ва дар роҳи кино ҳам вай роҳи худаша ёфт. Ин буд хурсандии ман. Омад ба сарам ҳар он чӣ метарсидам. Шумо чӣ гуфтед? Ане ҳам ту як масал. Рухсат диҳед. Марҳамат. Кани дароед, зиёнкорҳо. Ана писари шумо шабона сурати шуморо аз лавҳаи номзадҳо канда аст. Чӣ гуфтед? Сурати шуморо аз байни номзадҳои дигар канда гирифтааст. Як филме ки мо бозида будем, агар шумо хай мединед, Оворагардон, бо чӣ қадар азобу машаққат ӯ ба навор гирифта шуда буд, чӣ қадар мо яъне азоб кашида будем, ки ҳамин филм барои мардум тамошобинбоб бошад. Барои ман аслан аз олами ҳунар дур будам, лекин аз сабаби оне ки ҳамроҳи устод мебозидам ва ҳамроҳи Асланшоҳи Раҳматулло, ба ман мушкиле набуд. Ва умуман ҳунармандиам кардагӣ нестам, ҳарчи ки буд самими аз они худам гӯям ки гӯям хато намешавад, не ки ба ман осон буд бо устод Убайдулло Раҷаб, яъне ки нақш бозидан. Ӯ кӯмак мекард, суҳбати агар ягон ҷо ман хато мекардам, ҳатман бо як восита кӯмак мекард, ки ман худам хабар намешудам. Мемурем аз гуруснагира, мемурем. Мӯи мушки унам бира кала. Э, ассалому алайкум, бемор. Ассалому алайкум. Чӣ хел шумо? Нағз ҳастед? Саломатиҳо хуб? Ҳеҷ гап не, ҳамааш нағз мешавад. Хоб, фамилиятон чӣ буд? Номи падаратон чӣ буд? Баландтар, буротар гап занед. Номи падаратон чӣ буд? Наҷмиддинов. Гӯш кунед, ҳеҷ гап не, ҳеҷ гап не, ҳамааш нағз мешавад. Ором шавед, ором бошед. Исму насабатон чӣ буд? Исму насаб. Наҷмиддинов. Оромтар, буротар гап занед. Фамилиятон чӣ буд? Шумо каред чӣ бало? Ва аз ҳама аҷибиш ки як филме ки писарашон Шаҳзод Раҷабӣ гирифта буданд, Чарх, вақте ӯ роли ҷиддиро бозӣ карданд, ман гумон кардам, ки шояд ки мардум дихе қабул кунанд. Лекин қабул карданд мардум, ҷиддиам буд, мардум хуб қабул карданд, чунки чунон нақш бозиданд, ки яъне ки қобили қабул буд барои ҳам коргардон, ҳам тамошобин, диданбоб буд. Шарофат, Шарофат, инҷа биё, бачем. Лаббай. Кадом одами боақл дар нисфирӯзӣ ба зироаташ об мондааст? Полезам обталаб шуда бошад, чӣ кор кунам? Ба полези обталаб шаб об мемонанд. Дар нисфи рӯзӣ ки об мондӣ, ё гулаш мерезад, ё ҳосилаш кам мешавад. Чархи осиёбат аз камии об аз гардиш мондааст, чӣ бало? Сабаби омаданамро дуруст фаҳмидӣ, Шарофат. Об мемонам. Ихтиёрат, об монд, майлаш. Ман аз дилсӯзӣ мегӯям. Дили ҳеҷ кас ба ман намесӯзад, кори ҳеҷ кас ба ман набошад. Асар ё ки аз муаллиф ҳам худашон буданд, ҳам Аброри Зоҳир, ки мутаассифона ҳар дуи онҳо имрӯз дар бари мо нестанд, ва нақши асосиро худи падарам иҷро мекарданд. Саҳнае буд, ки бояд ашк мерехтанд, яъне ҳамон саҳнае ки девона мегӯяд, ки бобоҷон меоянд, ки меоянд, мардуми шаҳр меояд, дигар инҷа шаҳр мешавад, нагузоред, ки инҷо шаҳр мешавад. Ҳамин лаҳзаро, ҳамин саҳнаро мо бори аввал дар Шоразм, дар Ромид мегирифтем. Бисёр нақш, ҳамун лаҳзаро бисёр хуб офариданд, ашк рехт. Умуман ҳамин филм гӯё ки дар бораи худаш аст, дар бораи зиндагие ки бо падару бо аз таърихи худаш аст. Муродҷон, ягон бор дар сари палак будӣ, бачем? Не, бобоҷон. Нақш кардӣ, ки омадӣ. Акнун рафта ба ҳамсинфонат нақл мекунӣ. Инҷа доим сершамол аст, бачем. Зимистон аз он тараф мевазад, тобистон аз ин тараф мевазад, аз ҳамин ҷо баъд поён мераванд. Чойнака биёр, бачем. Ана, об ҷӯшид. Боракалло, бача. Бобоҷон, ин чӣ гуна чой аст? Ин чой нест, бача. Инро мухаллас гӯянд. Дармони тани заиф аст, бача. Ҳатто мӯи сафедро, ки аз заъфи бадан ва пирӣ мерӯяд, сиёҳ мекунад. Барои чӣ, бобо? Ҷисмро ҷавон мекунад. Филми «Муҷассамаи ишқ» Убайдулло Раҷабовро бештар ба мухлисонаш шинос кард ва номи Бобои Ғаффорро пас аз иҷрои ин образ пайдо намуд. Барои мардуми оддӣ ӯ дигар Бобои Ғаффор буд. Нақши олӣ дар ҳунарнамоии ӯ филмро боз ҳам ҷолибу гуворо сохт. Дар вақти сабт ҳамин сценария пурра тағйир меёбад, яъне ки унҷа як нақши на он қадар калон буд, ҳамон Бобои Ғаффор нақши на он қадар калон буд, мегӯяд падарам, ва мо ҳамонро, сценарияро, филмномаро тамоман тағйир ёфтем ва ҳамин қаҳрамон, қаҳрамони ман нақши асосӣ шуд. Ба амак бар гӯй, ки Ғаффор дод. Такрор кун. Майлаш, мегӯям, ки Бобои Ғаффор дод. Бобо нагӯй, бобо нагӯй, гӯй, ки Ғаффор дод. Майлаш, мегӯям. Ва боз гӯй, ки Ғаффор мошин мехарад, боғаш биҳишт барин. Хуб шудааст, бобо. Бобо нагӯй. Амак чӣ? Немаҷон, ман ба ту на бобо мешавам, на амакат мешавам, ҳатто тағоят ҳам намешавам. Агар дили аммаҷонатро ба ман гарм кунӣ, язнат мешам. Бо ташаббуси устод Убайдулло Раҷабов ва ҳунарпеша Асланшоҳ Раҳматуллоев дар назди театри «Оина» боз театр студияи «Оина, оина, оина» таъсис ёфт, ки дар мавзӯъҳои гуногун ҳаҷвҳои ҷолибро пешкаши мухлисон мекарданд. Худо умракша дароз кунад, духтур мешава. На касал кишам, дига пеши духтур намерам. Навасакам, худо умракша бори дига дароз кунад, ки гуркунмон ҳамува духтур мешава. Ғами халқ мехӯра, бачакун, ғами халқ. Ҳаҷвияҳо ва умуман саҳнаҳои ҳаҷвие, ки устод ширкат мекарданд, новобаста аз он ки, масалан, гирем, партнёри он кас киҳо бошад, ҳаракат мекарданд, ки устод ана ҳамун чиз як чӣ гӯем, як ҳолатеро хандаовар созанд. Худ як ҳамин нақши иҷро кардашон дар намоишномаи «Зани оҳанин» гӯем, ё ин ки шоми эҷодии ин нафар, ки коргардон, коргардони хело босалиқа акаи Ҳалим Сангин буданд, вай чиз, масалан, гирем, чӣ гӯем, як бойгонии тиллоии ҳаҷв гӯемам, хато намекунем. Ва чунин шоми эҷодӣ бо чунин тарз ва темпу, чӣ мегӯяд вайша, бо чунин тарз ягонта шудагӣ набуд, оле нашудааст. Ва худ баромада чандин нақша бозидан ва тӯли 2 соат тамошобинро як хел ҳамин диққаташро ҷалб кардан на ҳама метавонад. Бинобар ин ман аҳсанҳо мехонам ба устод ва ҳаракат мекунам, ки пайрави он кас бошем. Ҳаракат мекунем, ки мисли ҳамон кас дар ҳаҷви тоҷик як нақши худамонро гузорем. Интизор шудани поезд бисёр хавфнок да. Медонам, мехоҳам худкушӣ кунам. Набошад, чӣ қати ту нон гирифта гаштӣ? Мабодо поезд дер кунаду аз гушнагӣ мурда монам. Саромадони ҳаҷви ҷаҳонӣ, аз ҷумла Жан Батист Поклен де Малиер, чунин мегӯяд, ки инсоният бо ханда аз ана ҳамун камбудиҳои худ ва ҷомеаро ислоҳ менамояд ва бо ханда ба онҳо падруд мегӯяд. Устод аз зумраи ана ҳамин гуна шахсиятҳо буданд. Ва чуноне ки медонем, вақте ки мо як намоишеро мебинему механдему, аз он мебароем, меравем ва онро зуд фаромӯш мекунем. Ин гуна ҳаҷв ҳеҷ гоҳ ҳаҷви созанда нест. Ҳаҷви устод ҳаҷви созанда буданд. Ҳарчанд ки мо механдидем, дар паси он Дардҳои бисёр дақиқ ва амиқи ҷомеаро эҳсос мекардем. Дока нест, ай гуфта буд ку. Уна он зани бобӣ ки ҳафта як пашахона харид. Ура бикани як се-чор рӯймол мешава. Хай омада илтимос ки як 3 метрша яке метата? Наметата? Метата. У занаки хуба илтимос кини метата. Аки 3 метр дока чаки натата? Метата. Наметата? Хай дутата метата, натата наметата. Устод чизе аз ҳама муҳимро барои мо кушоданд. Медонед, ҳунарманд низ олим аст. Ҳунарманд низ олим аст ва кашфиёт дорад. Кашфиёти Маҳмудҷон Воҳидов ин аст, ки ӯ ба мо фаҳмонд, ки коди генетикии мо сухан аст. Ин сухан аст, ки мо таърихамона, ормонҳоямона, буду шудамона дар он ҷо додем. Устод Убайдулло, кашфиёти устод Убайдулло Раҷабов аз чӣ иборат аст? Аз он иборат аст, ки ӯ ба мо фаҳмонд, ки ҳаҷв ҷузъи муҳимтарини идеологияи миллӣ ва давлатии мо аст. Миллате, ки ба ҳоли худ хандида наметавонад ва хандида гуноҳҳои худро аз худ дур намекунад, ин миллат дур рафта наметавонад. Ин одам дар дили мо, шахсан дар дили ман, ӯ ку барои ман ҳамеша зинда аст. Чунки бисёр вақт, вақте ки болои нақшаҳо кор мекунӣ, мисол қаҳрамоне ки шарики ту аст, ӯ намебинӣ дар хаёлот ва бо ӯ ҳам суҳбат мешавӣ. Ан ҳамун шахс бисёр вақтҳо Убайдулло Раҷаб аст, ки мебинам, агар бо ҳамин кас мо ҳарду бозӣ мекардем, чӣ хел бозӣ мекардем, чӣ чизҳоро пайдо мекардем. То ҳол мисол ҳамсуҳбати ғоибонаам дар ин ҷиҳат Убайдулло аст. Он кас ҳамчун ҳунарпешаи хеле ҳам моҳир, барҷаста, нотакрор, нодир ва худодод дар дилу дидаи мо шогирдон, мухлисон, тамошобинон ҷой гирифтанд, зиндаву ҷовид ҳастанд. Ман Убайдуллоя дӯст медоштам. Ҳамчун ҳунарманди нотакрор дӯсташ медоштам. Ҳамчун ҳунарманде, ки як баҳри беканор буду то ба охираш расиданаш душвор буд. Ва ҳамчун инсон дӯсташ медоштам. Дар муддати қариб 40 соли ҳамкориамон ягон маротиба ман сухани дурушти аз забони Убайдулло Раҷаб нашунидам. Гӯш кун, Меҳринисои ҷон, чашмакот мемалӯша, маро нигоҳе мекунӣ, лавакот меҷӯше, маро дуое мекунӣ, дилакут мекаша, чӣ рӯта сиёҳе мекунӣ. Оча, оча, там ранги машула хонда метонӣ? Илоҳӣ ҷавонамаргат бикушам. О, хов мекардагӣ бошӣ, биё хов коқи, безори ҷонам кардӣ. Бо ордени Ситораи Президенти Тоҷикистон дараҷаи 3 ва ордени Дӯстӣ қадрдонӣ шудааст. Соли 1988 унвони ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, соли 1994 унвони ҳунарпешаи халқии Тоҷикистонро соҳиб гардида, соли 1998 бо ҷоизаи давлатӣ ба номи Рӯдакӣ сарфароз гаштааст. Марҳум Убайдулло Раҷабов нигини санъати тоҷик ва ҳаҷви мондагори мо буд ва мемонад.